Хуш омадед ба канали омӯзиши бизнес. Бародаро, пеш аз мавзӯъро сар кардан ба шумо як чи хотиррасон кунам, ки мақомоти рус пешниҳод кардааст, ки 4000 муҳоҷире, ки депорт шудагианд, выдворение, запрет ҳаминоянд, афв карда шавад. Ба кадом хотир? Сохтмон, строительствошонда одам нарасидеста, яъне бояд ки як 4000 муҳоҷира афв кунанд ва ба кор гирифта шавад дар Русия. Яъне ҳозир фақат пешниҳод шуда, бояд ки ба қарабӣ ҳамин шавад, авфи амнистия бояд шавад ва 4000 муҳоҷир бояд ки амнистия шавад. Яъне кадомеш запретай, выдворения, ҳаминора ҳамаша ҳуй мекунанд ва шумо метавонед, ки бозам ба Россия омада кору фаъолият кунед. Яъне ин хабари хушай мақомоти Россия пешниҳод кардай, иншоалло, ки ба қарибӣ мешавад. Нигарон набошем, бародаро, бисёр намесем дар Тоҷикистон, каме дигар мондааст, боз ҳам меоед, бо коратонро давом медиҳем. Ин як пешниҳоди мақомоти рус буд, барое ки одамшон намерасад. Аз ҳамин сабаб ин ахборота аз куҷо шунавидум? Ман дар комментария ссылкаша мемонам, будуроен, гӯш кунед, бо ба гӯши худтон бишнавед, нагӯем, ки аз пеши худаш баровардаем. Анаки меравем мавзӯъ дар бораи кроссовкиҳо. Бародаро, барои кроссовки ини ватсапи мана, занг мезанем, менависем ватсапда каталог. Ма шумода 200-та, 400-та, 600-та то 1000 модел метавонам, ки бупартом. Шумо выбор мекунед, кадоми шумода маъқула, обратно мада мепартоед. Ман нархҳои оптом любой точки Россия равонатон мекунам. Шумо мегиред, бизнес мекунед, кору фаъолият мекунед. Бо беғарзи кору фаъолияти худтон метавонед, ки бизнеси майдак бикушоед. Вақте ки бизнеси майдак шудед, дидем, ки калон шудеса, ӯ кортона мепартоед, меқапем бизнеса. Ҳама кора бояд кардан дар кор, риск кардан дар кор. Ба як одам 40 ҳунар камай. Шахсоне, ки Авито дорен, Инстаграм дорен, Одноклассник дорен, фарқ надорад, дар ҳама саҳифаҳои иҷтимоӣ метавонед, ки бупартоен ҳамин суратҳое, ки ман роҳӣ кардам. Иҷозат ҳаста, бупартоен. Клиент кишида, резки мада партоен, ман шумо равон мекунам любой точки Россия. Ҳамин Россия любой точкаш равона мекунам, шумо бортона қабул мекунед ва бизнесуна пеш мебаред. Шахсоне, ки мода бовар намекунад, бародаро, ман дар охири видео мемонам одамое, ки бори маро қабул мекунанд, видеошона мемонам, ки тамошо кунанд ва боварӣ ҳосил кунанд, ки на самом деле ҳамин кор ростай. Ана баъд, бародаро, дар охир гуфтаниям, ки анами пешои ма як се-чор модело меброя, ан ҳаминора мо донаки сар кардем фурӯхтана. Бародаро, аз ҳамино метавонед ҷидо кунед, кадомеш маъқулай, мепартоем, нархоша менависем. Агар ки туғрӣ гирифт, як донарам равонатон мекунем. Хонободу сарбаланд бошед, дӯстони азиз, видеоро тамошо кунед. Салому алайкум, бачаҳо! Инамаи канали омӯзиши бизнес. Кроссовка кардан, ина кроссовка омадан, ина ҳами ҷавоби получать кардем, ҳамаш хатроин. Раҳмати калон, ба дили пур. Шумо ҳам метавонед, ки заказ кунед, хел меояд бори шумо. Раҳмати калон. Ина кама бора қабул кардам ай Краснодар, бора қабул кардам. Инами ҳозир омадам, ҳамин рӯз по пути Краснодар, инҷа стадион Кубана Краснодара, инҷа қабул кардам, инҷа склад шуна. Ина диим бора, ки бора ай шумо қабул кесам. Ҳазор аҳмад, ака. Ина Саидалу Сафар Али. Салому алайкум, бачаҳо, бачаҳои ғариб! Мо ҳами канали омӯзиши бизнес кроссовки заказ кардем ай Москва, ҳамин рӯз гирифтем. Ана 3 рӯз пеш заказ карда будем, ин ҳамин рӯз, иншааллоҳ, омад, расид. Ина ҷура кроссовкиҳои фасоне, ки вики аташа накани. Так, ина кроссовкиҳоро ҷура омадан, кани бевоёша бинем. Ҳамин чанд донае, ки заказ кардагӣ будем, ҳар сеш омад, ҳамаш дар ҷош, ҳамаш ҳаштаӣ. Ҳазор раҳмат ба ҳамун бародар. Ина соқ саломат омад, расид. Ҳамин 3 рӯз пеш заказ карда будем, ин ҳамин рӯз омад. Ина омадем, гирифтем. Хай, пулш ҳамуқа нашид. Ай Москва Краснодар мо запись кардагием, чӣ кардагием, заказ кардагием. Пулш як где-то 1800 сум шидак да, 1800 рубл. Барои ҳамун ҳамада барори кор ҳазор раҳмат. Ба ҳамун канали омӯзиши бизнес. Дар паноҳи Оллоҳ бошем.